ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷаврони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. пеш аз оғози наворо эҳтиромона хоҳиш мекардам документотонро эҳтиёт кунед, худатонро эҳтиёт кунед. Даруни паспортатон ба номеротонро нависта монед, ягон қоғози сафед ба документотонро гум мекунед, ҳатман пайдо карданаш осон мешавад. Як бародари мову шумо Раҳмонов Муҳаммадҷон, зодаи шаҳри Ҳисор, таваллуди 2005. ин бародар ёш ҳастанд ва дигар бародаро ҳастанд ки беаҳамиятӣ мекунанд. даруни паспортатон номеротонро нависед ва эҳтиёт кунед документотонро, бародари азиз. ё хона бимонед, серикопиша гирифта гардед. паспортатонро Раҳмонов Муҳаммадҷон агар мои тамошо мекунед, паспортатонро пайдо кардаги бародарои тоҷики худамо 429 торговли центр Марс, поинаш ба мағозаи овоши сухафрукти аст. як бародари тоҷики худамо савдо мекунанд, савдогарӣ бизнесмени муваффақ ҳастанд. мои телефон кардан партофта будиам, ростига бисёр сообщений баъзе бародарои ҷавоб намедем, бахшиш. ҳамин акумам ҷавоб надодем, занг зада гуфтанд ки ҳамин бародар агар паспорташо омада нагирад, шумо бас кунед карьеретонро. барои аввал бародари азиз, ҳамин наворо падилиста кунед, ама лайкҳои бепулатонро занед. ҳамин бародарамо паспорташона пайдо кунанд. худохат як документ карданам таги 20 000 пул меравад. мақсад барои аввай биёед камеам бошад, як хубӣ кунем. худохат ҳамин бародар биён паспорташона гиранд, хурсанд мешаванд. ва медонед ки мо дар шаҳри Екатеринбург камеам бошад дар хизмати шумо ҳастем. як чанд намуд корро дорем барои бародаро, хоҳарон. номерои ман дар зери навор мешавад. номерои авиакасса, номерои граница дар зери навор мешавад. акои Сӯроб, акои Сайфиддин, акои Сорбон дар хизмати шумо ҳастанд. авиакасса инчунин дар хизмати шумо аст. аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман шумои рафта дар куҷое бошед мегиранд ва скидка мекунанд. ва агар бо ҳамин бародаро рафтед, ҳатман биёед бо мо документотон ба худохат тахфиф мекунем, скидка мекунем пропискатона. авиакасса, граница, ҳамин ҷои навора хушрӯистам скриншот кунед, ҳатман ба шумо лозим мешавад. бародари азиз, худтонро эҳтиёт кунед. догии падар модар, догии ватани азизамон Тоҷикистон бошед. ҳатман даруни документотон ба номеротонро монед, паспортотон ба клик карда ва кунед. ҳастанд специална қоғазҳои майда ки клик мешавад, номеротонро нависед. ҳатман боқӣ дар амони Алло бошед. салом.